зимистону тобистон ҳам хел об омада мегирад, оби тоза, об хурда бемалум мешавад. Ай ҳамиҷа то ҳамун хонара 300-350 метр ҳам хел аст дӯстон азиз. Бемалол оба кашида бурда мегирад, ариқ рафтага барои агаротам. бисёр кас пурсидан хонаи арзон ҳамёнбоб навор кунед. Ина мувофиқи талаб барои шумо хонаи арзон. дӯстон азиз тамошо кунед. Манзили мо ноҳияи Ҷайхун, деҳаи Аҳмадобод, яъне ки номи пешинаш Маҳтумқулӣ мешавад дӯстон азиз. яъне ки хоҷагии нав аст. ҳавли 12 сотиқ аст. Дар ин ҷо ҳозир хонара бардоштагиай 4 дархона, якта калидор дорад. ҳозир хона дар омада нишон метем. раҳ аст, ҳамин хел хона шида омадастай. Поён дар уна уже аҳолӣ зиндаги карда мегирад. Территория 12 сотиқ. Хулас ай ҳами чегара ист сар мешавад. қафода поён дам агаро дорад. ҳамин хел раҳ рафтагиай. Масъалаи об дӯстони азиз маъмул нест. Поён да мақсад об мегзарад, агарот бемалол карда мегиред. алакун хонаро барои шумо нишон метем. хуб, яъне ки территорияи нав аст дӯстони азиз. чегараро ҳозир барои шумо яки моча нишон метем. аз ҳамин хадира ҳамин хел меброяд. ҳамин хел як қат ростакӣ меравад. дарозиш 45 метр, и бараш 26 метр дӯстони азиз. 12 сотиқ аст. хай бо плюс минус ҳисоб карда мегирем. и парада нигоҳ кунем, уже макка шинондагиай дӯстони азиз. бемалол агарот карда мегирем. масъалаи об бошад, ай ҳам хел об мебиёяд. барои хурданам бошад, об маъмул нест, судоқат мебиёяд ариқда. заминаш шурпур ягон чи нест. бисёр кас мумкин иҷа набудонад. акнун хонаша барои шумо нишон метем. 4 дархона, якта калидор аст. срочни фурӯхта мешавад. фундаментош 50 сантиметр рехтагиай. анакнун хона нишон метем. тамошо кунед. 4 дархона хеле калон аст. мақсад бардошта мондагия кришаша бемалол маҳкам кардан мегирем. ина калидор доромадем дӯстони азиз. хуб, дасти чап монда якта хона аст. тамошо кунед. тахминан где-то 1-2 қариб 3 метр, хелеш 4,5 метр, 4 зиёд аст дӯстони азиз. хуб, хай бо ҳуҷҷатошта проекта ҳама хонаош размерош ҳаст. и хона ба хиёлам 3 чум 3/4 аст. хай бо чен кардан дар кор. анакун дӯстони азиз иса мезгарем. дар ин пара бо якта дига хона аст. и ҳам где-то 4,5 аст. 4,5 ба 3. бо и парада дарш ави пара иҷа якта ҳуҷраи дига. хулас 4 дархона. заминаш 12 сотиқ. ҳуҷҷатош 100%. сертификат ҳама чи дорад дӯстони азиз. иҷозатнома ҳамаш 100%. акун территорияи пара бошад. хоб, тамошо кунед. ай ҳамиҷа сар мешавад. ҳам хел як қат ростакӣ. ҳам хел хара абъезд мекунему. рост мерем дӯстони азиз. дарозиш 45 метр, хелес 26 метр. хуб, хулас нархаш дӯстони азиз, бисёр кас мепурсанд нархаша гап занем. барои шумо дар бораи хона пурратар маълумота медиҳем. ҳамаша мефаҳмем, баъд нархаша гап мезанем. акнун дӯстони азиз нархаш бошад 85 000 сомонӣ. иншоалло бо муомила дорад. дӯстони азиз, ҷувора бинед. ҷувор уже нам шидага. ай ҳамиса об мебиёяд ва агаротон бемалол об дода мегирад. ин ариқча аст. ҳам хел агаротона об дода рафта мегирад. масъалаи об маъмул нест. хулас ҳамун болода хона ай бо поён камтар риждак шура бемалол агарот карда мегирен. бемалол омада зиндаги карда мегирен. поён ҳавли ҳам хел ҳама уже зиндаги кардаест. и пара ина агарот ришқай, маккай, гандума чизе боша худохат шинода деҳқонӣ карда мегирен. аҳолӣ ҳаст. акнун як раят ҳам хел аҳолӣ рафтага. дуюм раят уже аҳолии нав аст, яъне ки навхоҷагӣ дӯстони азиз. 12 сотиқ 85 000 сомон. иншоалло бо муомила дорад. хуб, дӯстони азиз, акнун яхелош мепурсад ки мактабу масҷид наздик аст. хуб, масҷид где-то як 500-600 метр аст. ай ҳамин хона. хуб, мактаб бошад 2,5-3 километр камтар дуртар аст дӯстони азиз. вели қатӣ бемалол гулакор рафта омада мегирад худохат. хулас мошино мезгаранд. мақсад ки хай таксиҳо ҳаст, рақамошро мегирен. куҷо бозор рафтан дар кор бошад бемалол рафта омада мегирен. бозори Ҷайхун дӯстони азиз 10 километр поёнтар аст. деҳаи Маҳтумқулӣ дӯстони азиз. хуб, дӯстони азиз, сохтумон агар давом додане бошен, сангш ҳам аст, сангу шебёнкаш ҳам аст. хай иш ҳам хел меистад. туҳфа гирифта истифода бурдан гирен дӯстони азиз. сангҳои калон мондаги барои фундамент.